Ассалому алайкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канал. Баъди шумо имрӯз чоршанбе бозори якум участка ноҳияи Мастчоҳ, Ҳоҷи Амиров. Имрӯз 23 ноябри 2022. Рубли русӣ баробар аст ба 163 сомонӣ. Дӯсто, ҳоли барои шумо аз нарху навоҳои бозор андаке ҳам бошад баён мекунем. Имрӯз рости гап бозор хело серодам бошад, намедонам ки нарху наво чӣ хел бошад, чунки аз ҳамин тӯдашавии мошино маълум мешавад, ки бозор сер одам аст. Тақрибан 500 метр зиёдаи роҳ аз ду тараф, ин тараф низ мошиноҳо омадагӣ ҳастанд. Яъне ки хулоса ин ки бозор серодам. Видео маъқул шавад, агар ҳатман фикру андешаҳоро дар зери навор мегузоред. Дӯсто, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ҳоҷи чанд шуд? 51. Ана буқача 51 савдо шудааст. Рубли русӣ дар даст 160 аст. Ане хуноҷинчора чанд чӣ кана хуноҷинора? Чанд? Дар якдигара 77 карсад аст бозор, шумо 10 мегӯед. Ҳоҷи чанд савдо шуд? 15,000 савдо шуд. 15,000 савдо шуд. Бохир бозори 11 карас арзиш. Сар шух буда, я? Ане 21,000 савдо шуд боқӣ. Чанд кило тақрибан? 590 кило. 590 кило. خرید ماشد. Дӯсто, имрӯз бозор хело сергову молу серодам. Одамо рехтагӣ дар бозор, нигоҳ кунед, ҳама ҷо пурри одам шудага. Мане боқӣ зард 12700 карсааст. Дӯстои соҳиб ки ҳозир дорад. Теги 14 ки бурдиам. Ани 13500 сомонӣ дӯстои соҳиб. 13500 сомонӣ. 2800 метр та шана. 2900 метр та. Нархҳо каме боло рафтааст нархҳо. Ани бохир 16,000 кард. 16,000 мани намешавад. Чанд пул шуд? 800 карсад аст бозор. Соҳиба 11.5 аш, ҷои пулбурор 11.5 мегӯд соҳибаш. Кудомаш нарх аст ҳоҷа? Ин ҳамин аст. Савдо карсоди ҳамин. Мани буқачир бозор 66 карсада. Ура. Мешнани 66 ана. Бозор 66. Ана ҳоҷи Маъруф ҳоҷи мебел 8.5 кардям. О, мана дӯстам. 8.5. Камтар ҷима метечун? Ана буқачир 4000 карас бозор. Сатан таранг ама хӯрдан ки ҷаррас карсада. 4000 карсада. Ани бухашир бозор сар 57 кард аст. Бозор харидоро 52 кард. Ани ғуноҷиншер бозор 2000 кард аст. 2000 сомон. ای غناجی بغوز بوده اکو چندش کرد بازو؟ تو نرخ نکرد نه؟ پنجنی برا پنجنی همه الگیره من 100 کم 4 کرد است بازار من غناجی قصر بوده است 100 کم 4 من دو گوساله یکیش نر یکیش موده و یکیش نر بوده موده 46 کرد هرشان در یک دیگه 4600 هر نغنوجین بازار 3100 کرد است سومانه 3100 سومانی. ани бухашир бозор 45 кард аст 45 50 45 نیم آجی نمودش از افراشی این همینه 1650 کرد غناجین چه بوده است 1650. روسیا بزرگ خیلی سر آدم. این بخشش بزرگ 38 کرد. 3800 سوم. 3800 سوم. ани ҳар ду 32 кар аст бозор. Ик калсфедаш нарай, и зардакаш мода 36.5 3650 сомонӣ. Дӯстон, видео маъқул шуд, ҳатман фикр андешаро дар навор мегузоред, лайкҳоро мезанед дӯстон. 8550 сомон. Ғуноҷин, ғуноҷини қиср. Саломат бошед. Ман дӯсто гови сеюмзоиш 9.5 ҳазораш кардааст. 10 литр шир дошта, вале айни замон 7 моҳа буғуза. Ин намудаш аз оқибаш. Намудаш аз оқибаш. Ани гови очибача 6.5 ҳазораш кардааст. Шиби саҳара 6 литр шир будааст. 6 литр шир дошта, бача дорад, бо плюс буғуза. Ана бачаш зарда ки модача. 6.5 ҳазораш кардааст бозор. Мани гови 5 моҳа буғуз будааст. 4000 сомонаш кардааст. Тақрибан сеюм зоишаш буд. Сеюм зоиш. Лайкҳоро занед. Ани гови очибача пашти 3 гов гӯем, 5 моҳа буғуз бо бача дорад, тақрибан 6 моҳа мода. 8.5 ҳазораш кардааст. 6 литр шир доштааст шаб саҳараш. Тақрибан дуюм ё сеюм зоиш шуд. Гови очи бача. Бачаш мода будааст, 10 литр шир дорад. 13 нимаш кара саҳар бозор бо ҳозир савдош карсодиян ки 13 гуфта. Намудаш аз дохил. Намудаш аз оқибаш аст. Солишам асона. Не гови очи бачара 800 карасан. Панҷум зоиша буда, бачаш мода. 6 литр шир дорад. 6 литр шир доштааст. Панҷум зоиш. Ина бачаш. Ина бачаш. Мана гови оча бача. Бачаш тақрибан 6 моҳа бо дар ишкамаш 3 моҳа буғуз будааст. 10 чанд гуфте? 11 300 аш кас буд. Ин намудаш надо. 11 гови оча бача 9300 карас бозор. Бачаш нар бо худаш 4 моҳа буғуз, тақрибан 5-6 литр шир доштааст. Ани оча бача 9000 савдо шудааст. 5 литр шир доштааст. Бачаш мода. Бачаш мода. Газе бизанек. Ҳа шӯраҷон читое? Тинҷа хубе? Гӯшта мемонад. Ав ҷӯшида бине чӣ? Шумо охир мардак дейсан 7000 карас очи бачара надодиям ако. Бачаш нар бо 4 моҳа буғуз 5 та шираша. Рақами телефон? Рақами телефон 631 5031 5031. Занг зада харидорӣ мене. Соҳибаш бисёр бисёр ғалтиди, аннов, говои нов. Шумо ғалтиде. Бозор меҳмуно аз худи истарафшин вай таъриф карданд ки бозор бозори мераво. Ядаш аннов овардааст, ядаш истарафшан омадааст харидорӣ карсодиянд. Мегӯям бозори инча бозори нағз, яъне чоршанбе бозори мо воқеан нағз аст, чунки аз дуюм участка ҳар ҷо оварда ҳамин савдо менанд, чунки бозори мо ҷои қиматтар аст нисбати дигар бозорҳо, чунки говоҳои тоза бисёр медодед бозор ба ман. Мана гови очабача 13000 карас надода, 10 литр шир дорад, 7 гусола кардаги аст. Бачаш бо нара. Ана бачаш бухача. Tez kem, bizam ketamiz. Mol bor ekan. Raqam telefon nimaga doji? Yo Mana xunojin ma'lum ne buğuz yo qisir budina 4600 аст кард буғузо. 4600 сомонӣ. Мин айн намудаш аз оқибаш. Дӯсто. Мани гови фасони гуфтия ки чен шутур буда. 12000 кардиан, ду моҳа буғуз буда. 10 литр тақрибан шир дорад. Саломатӣ 100%? 100% саломатӣ дошта. Рақами телефон мегӯе? Шудагӣ. Ман ин хуноҷин якум зоиш буда 7000 кард бозор мана. 7000 сомонӣ кардааст. То ҳоли назоид аст. 7 моҳа буғуз будааст. Ин намудаш аз оқибаш. Ин буқачи сементал бозор 10000 кард соҳиба надода мана. 10000 сомонӣ. Ин намудаш аз оқибаш. 10000 сомониш кард надост. Ҳамин аком соҳибаш. Чанд моҳа яко? 10 моҳа буда. Дӯсто, кисе дар канали Молбозир Масчо вай накарда буд, агар подписаться накарда, ҳатман обуначии мо подписаться кунед канали Бобурҷон ки Молбозири Масчо. Бале, ин боқи зард 11 кар аст бозор. Дӯсто, да намудаш аз охир шуда дӯсто. 11000. Инаш 31.5, 31.50. Ҳайрон шудан ки куҷо мо овардан гуфта. Мани қушқор 31 кард аст бозор. 3100 сомонӣ. На ҳоҷи аҳрор саломат бошанд. Мана ҳоҷи ин ҷияни спонсори мо Раҳмонов аз худи Якутия вай будам бизнесмени калон акун. Худо мана Гулмаҳмад худо саломатш дорад. Лен давлатшон худо зиёда кунад. Яъне барро ҳамаш буғуз будан 1700 кардааст бозор. Касе харидоро бошанд, харидоро бошанд рақамҳои телефон, оҷи рақами телефон 705 27 56 метавонед занг занед харидорӣ кунед. О, тамом. Дар пеш ҳамин солиёни савдо мекунам. Мана нарварҳо ҳамаш чанди кард дар бозор? 68. 68 кард дар бозор. Рақамҳои телефон 758 52 44. 758 52 44 метавонед занг занед харидорӣ кунед. Бо айн беҳтарош ҳам ёфта метиҳанд акун. Мухел? Ани барои калон калон 3.5, 3 300, 326 ҳам калонош аст. Мана қушқорбарҳо. Ин ҳар дамина 4200 кард аст. Ин ду ТВ 4.5 кард аст. Намудош аз охираш. Намудош аз охираш. Ҳоҷи бузо ине ки бошне чанд чу кар бошанд намедоне. Мана ҳазори ҳамина савдо шудиян. Ҳарчи ҳазори савдо шудиян. Не шумо кадумо албива чанди бозор чанди ка 1300 қушқора ҳарда қушқоро 1300 кард. Мана ҳар ҳамина. Дӯсто, видео маъқул шуд, фикр андешаро ҳатман дар комментариҳо мегузоред дӯсто. Қушқори пойдагир бозор 2700 сомонӣ. 2700 сомонӣ. Мани буқора буқачора 5 та буд. Яна ҳамаша андарагар 20000 сомон кардааст. Надодааст ман. 1 2 3 4 Айнаш дар ботлоқ мастагӣ будааст. Мана бобот. Машаллоҳ. Мана боботоир мисли ҳамешагӣ шашликҳои бамаззаи худшона бозор бироварданд. На шогирд тайёр карсадиан, нум шогирд сушида, бо ягон вақт борам бо вай шава. Шогирд газанум ка. О. Наимҷон. Наимҷон мана барои ҳоҷи Амиров тайёр карсадиан. Беҳтарин. Шогирд Каниам Баҳодур. Баҳодур. Пеш ба ин издаште. Чанд пул? Мана дар дураш маст мешед шогирда. Кораш ҳам нормалне, на ҷунбисода. Заказо вай ҳаям бобо оля? Оля ҳам дастрафка. Чанд рақам? 734 793. То куҷое гӯед? То Комсомол минтақаи як, а? Ҳама ҷо. Куҷое гӯед? Биёд шумо Чанд сумон ҷон? Мана ҳоҷи худмон ҷои нав кушодем. Ва агар видео маъқул шавад, агар ҳатман фикру андешаҳоро мегӯед. Мана клиенто чӣ хел шашлика ин бобо? Ана беҳтарин. Инам як комментарияи живой бари бобо. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, илем хонатон ҳамеша пурнозу неъмат бошед. Дуюм гӯшт хӯрда гардед. То соат 12 шуд ҳамон кор. Ана. То 12. Метавонед пеши дукони бобо ҳамҷа шашлики свежер хӯрда мегардед. Гирифтодем ту кози мана. Иштия соф. Шумо?